салому алейкум ба кулли бародарон ва подписчикон ва мухлисони мусобиқаи омехта, яъне бой без правил. албатта ин бародари моро мешиносем, бисёр бародарон мешиносанд. Дилшод Мизиров против Джефф Монсон баромад доранд рӯзи 28. ина бинед ки миллион тамошобин дорад бойҳое ки Дилшод Мизиров мегузаронад. ва ягона орзу омоли Дилшод Мизиров ҳамин аст ки парчами Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боло бардорад. ба Дилшод Мизиров бурдборӣ мехоҳем. дӯстони азиз, якҷоя нафароне ки дар Москва ҳастанд мерему дастгирӣ мекунем. боқӣ сарбаланду хонобод бошен. ба шумо истироҳати бофароғат тамошо кунеду ҳаловат бубарем бародарои азиз. ва ман як суҳбатаки озод ба ҳамроҳи акаи Дилшод доштум. тамошо кунед. ина барои шумо. салому алейкум дӯстони азиз. даставвал ваҳдати миллиро ба ҳар яки шумо пеш муборакбод мегӯм. ва дар инҷа акаи азизам Дилшод Мизиров против Джефф Монсон. ана бародарои азиз, ҳар як чизе ки вақту соат дорад, ана ки вақту соат шумо дорад ки ҳамин бародара ман рости гап ман намедонам чӣ хеле шида. ҳамин рӯз фаҳмидам ки аллакай бойшон рӯзи 28 дуруст пеш фаҳмидам ҳеҷ гап не. ина рӯзи 28 аллакай бой сар мешава. дар куҷои Москва мешава ка? Дар Москва мневники ясада логовой ночные волки. ҷои ночные волки шефшон байкируанку шефшон хирург. ана бародаро бой мера. Мневники ясада. ана ки ҷурам уҷа бой без правилай. уҷа ҷои нангай, ҷои ҷангай бародарое ки дар Москва мо ҳастем нестем. албатта ки биёин сарҷам шем ҳама каса. акаи мара Дилшодҷона иншолло ки акаи ма мо боварӣ дорем акамон ки ғолибиятро ба даст мегирад. иншолло ҳоли боё ай пешай. ҳоли ҳар як боё акаҷона насиби амира бибарем. иншолло туғри мешавад. иншолло бе пулам боша ҳеҷ гап не. хайр моро зан иҷа чӣ гап шид? чӣ хеле шид? ман иҷа да организатор маем ма дарак надорам. чӣ хеле шид? ҳамин шано фаҳмидам ака. занг задан гуфтан биё. занг задан ки ти хати Джефф Монсон ҷанг мехости. мардум ҳо тайёри мардум ҳам вақт тайёрам. ба гуфтан ки ҳам хеле бина билет ма дина гирифтам сумми важная. о тарафи уфада ё ҷои чи ё ки Москва худаш да? Москва худаш да буда бародаро. якҷоя сарҷам дастгирӣ мекунем акара. худованд ёру мададгори ҳамаи мо шумо. Тоҷикистон ба пеш. як бори дигар иди ваҳдати миллӣ муборак ака. боварӣ дорем ки дар рӯзи иди ваҳдати миллӣ парчами моро худат боло мебардорад. иншолло. худо ёру мададгори ҳамаи мо шумо. худо нигоҳбон. акаи Дилшод ӯ боёшда парчама бардоштана рӯзи истиқлолият будагиай. бои шумо тамошо кардам. рӯзи истиқлолиятда бардоштагиай ки Тоҷикистон истиқлолият муборак гуфта. ана ки и боёшда худо бозам даст боло шава. рӯзи ина ваҳдати миллиай. зиндаву сарбаланд бошед. иншолло ки дар рӯзи иди ваҳдати миллӣ моро акаи Дилшодмо хурсанд мекунад.